боридани барф дар фасли тирамоҳу зимистон захираҳои табииро дар ноҳияи Лахш бештар намуд. Ин агар аз якҷониб захираҳои ғании барфу пиряхҳои Тоҷикистон ба ҳисоб равад, аз ҷониби дигар ин зебогӣ аз имкониятҳои асосӣ барои сайёҳии кӯҳнавардӣ ба шумор меравад. баъди боридани барф дар ноҳияи Лахш ҳамарӯза имкониятҳо барои саривақт тоза намудани роҳҳо аз барф сафарбар гардида, пайваста миқдори барфи борида ба қайд гирифта мешавад. 19 маротиба дар ноҳия боришоти барф ба қайд гирифта шудааст. тибқи ба қайдгирии ҳаррӯза дар марказ 1 метр 1 сантиметр барф боридааст ва дар баландкӯҳҳо қуллаи Исмоили Сомонӣ 1 метр 96 сантиметр ба қайд гирифта шудааст. айни замон қабати ғафсии барф дар марказ 18 сантиметр ва дар баландкӯҳҳо 70-75 сантиметрро ташкил медиҳад. 93% Тоҷикистонро кӯҳҳо ташкил медиҳад ва айни замон ин талу теппаҳо пур аз барф буда захираҳои асосии Тоҷикистон барои тараққӣ додани иқтисоди сабз ба ҳисоб меравад. қуллаи Исмоили Сомонӣ бо баландии 7495 метр аз баландтарин мавзеъҳо дар иттиҳоди давлатҳои мустақил ба ҳисоб меравад. боридани барф аз ҳама бештар дар ҳамин ҷой ба қайд гирифта шудааст. таҳлилҳои солҳои охир нишон медиҳад ки ин беҳтарин имконият ба ҳисоб меравад барои рушд додани сайёҳии кӯҳнавардӣ. ҳамасола дар фасли зимистон ва тобистон аз давлатҳои дуру наздики олам нафарони зиёд барои фатҳи яке аз қуллаҳои баландтарини ҷаҳон ки Исмоили Сомонӣ мебошад ба Тоҷикистон меоянд. айни замон дар Тоҷикистон зиёда аз 13 000 пирях мавҷуд аст. дар замони дигаргуншавии иқлим ва баланд шудани ҳарорат ҳифзи манбаъҳои обӣ яке аз масъалаҳои асосӣ ба ҳисоб меравад. бо назардошти ҳамин асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод намуданд ки соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон карда шавад ва ҳамзамон санаи мушаххаси рӯзи ҷаҳонии ҳифзи пиряхҳо муқаррар гардад. бо суръат об шудани пиряхҳо дар ҷаҳон яке аз мушкилоти асосӣ ба ҳисоб меравад. бо назардошти ҳамин аз ҷониби Тоҷикистон барои таъсис додани бунёди байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ҷиҳати нигоҳ доштани манбаъҳои табиӣ барои оби соф таъкидҳои пайдарҳам сурат мегирад. созмони милали муттаҳид баъди гузарондани таҳлилҳо собит намуд ки пешниҳодҳои роҳбари давлати Тоҷикистон воқеан ҳам саривақтӣ ва ба манфиати ҷомеаи ҷаҳон мебошад. бо назардошти ҳамин имрӯз Тоҷикистон яке аз давлатҳои пешоҳанг дар самти ҳифзи манбаъҳои табиӣ, таъмини оби тоза ва ҳаёти осудаи мардуми олам шинохта шудааст. солҳои охир дигаргуншавии иқлим бештар мушоҳида мешавад ки яке аз роҳҳои пешгирии он тараққӣ додани иқтисоди сабз ба ҳисоб меравад. Тоҷикистон ба истифодаи ҳарчи бештари ҳамин имкониятҳо дар доираи ҳадафҳои рушди устувор яке аз давлатҳои асосии татбиқкунандаи иқтисоди сабз дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. айни замон Тоҷикистон 98% қувваи барқи худро бо истифода аз ҳамин манбаъҳои табиӣ тавассути нерӯгоҳҳои барқи обӣ истеҳсол намуда аз лиҳози тавлид ва истифодаи энергияи сабз дар ҷаҳон ҷойи шашумро ишғол мекунад. дар доираи ҳадафҳо ҷиҳати саҳмгузорӣ дар пешгирӣ намудани раванди баландшавии ҳарорат ва дигаргуншавии иқлим Тоҷикистон азм дорад ки иқтидорҳои худро оид ба истеҳсоли энергияи сабз то соли 2025 ду баробар афзоиш диҳад. ҳамин имкониятҳои васеъи табиӣ ва андешидани тадбирҳои саривақтӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ноил шудан ба ҳадафҳои созанда мусоидат мекунад. имрӯз Тоҷикистон бо истифода аз ҳамин имкониятҳои табиӣ дар доираи ҳадафҳои рушди ҳазорсола яке аз давлатҳои асосии татбиқкунандаи иқтисоди сабз дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. бо кӯҳҳои барфпӯш, пиряхҳои азим ва бунёди нерӯгоҳҳои барқи обӣ Тоҷикистон барои пешгирӣ намудани баландшавии ҳарорат дар ҷаҳон ва дигаргуншавии иқлим нақши асосӣ мегузорад. аз ҷониби дигар ҳамин манзараҳои зебо беҳтарин имконият ба ҳисоб меравад барои равнақ додани сайёҳии зимистонаи кӯҳнавардӣ. наврӯзшоҳи Азизулло, Меҳруллои Муродулло, Маъруфи Абдулло, Баҳриддини Зоир, ноҳияи Лахш, барномаи ахбор.